салом тамошобинони иззатманд. нашри навбатии барномаи сайре дар осорхона аст меҳмони хонадони шумо ва мо гурӯҳи эҷодии шабакаи Баҳорисон имрӯз боз омадем ба осорхонаи шаҳри Ҳисор ва сайре менамоем дар толори маданиятии Ҳисор. бо мо бошед, боварии комил дорам ки ин сайр ва ин барнома ба шумо писанд меояд ва ҳатман маълумоти муфиде ба худ мегиред. рафтем. ассалому алайкум. салому алайкум. мо имрӯз омадем то сайре намоем дар толори маданияти Ҳисор ва нашри навбатии барномаро дар ин толор сабт намоем. хуш омадед. хайрамақдам мегӯем шуморо ба осорхонаи таърихи кишваршиносии шаҳри Ҳисор ва ин толоре ки айни замон мо қарор дорем толори маданияти Ҳисор ном дорад ва аз он нигораҳое ки ба намоиш гузошта шудаанд дар бораашон пурра маълумот хоҳем дод. саломат бошед. бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки дар ин толор низ моро ҳамроҳӣ менамояд муҳайёи Қурбон, корманди осорхонаи шаҳри Ҳисор. бо мо бошед. сайри мо оғоз мегардад аз ана ҳамин гӯша, чӣ тавре ки шумо мебинед бозёфтҳои сангин ба марази тамошо гузошта шудааст. бояд гуфт ки толори маданияти Ҳисор ки инҷо айни замон мо дар он толор қарор дорем, тамоми нигораҳое ки ба марази тамошо гузошта шудаанд аз санг мебошанд ва маданияти Ҳисор асри сангро дар бар мегирад ва инҷо ин сангпораҳое ки мебинед бозёфтҳои бостоншиносӣ мебошад ки аз водии Ҳисор дарёфт гардиданд ва он шаклҳои секунҷа, чоркунҷа дарозрӯяро доранд ва дар гузашта аз ана ҳамин сангҳо мардум барои кофтани решаи растанӣ, барои пӯст кардани меваҳо ва барои буридани решаи растаниҳо истифода мебурданд ва ҳар яки инҳо таърихи хоси худро дорад. шумо инҷо табарсангҳоро мебинед ки ба асрҳои дуи пеш аз мелод мансуб мебошанд ва ин табарҳо аз ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Ҳисор дар вақти корҳои саҳроӣ бозёфт шуданд ва ба осорхона пешниҳод гардиданд. ва инҷо дар намоиши дигар сангпораҳоеро мебинем ки бинанда дар аввал гумон мекунад ки инҳо танҳо сангпораҳои оддӣ ҳастанд, вале инҳо низ аз теппаи ғозиён дарёфт карда шуданд ва ба ҳазораи 6-4 то мелод мансуб мебошанд ва баъзе онҳо дар шакли пурра инҷо оварда нашуданд ва чун солиёни зиёд дар зери замин буданд, баъзеашон як қисматашон имрӯз бозёфт гардиданд ва ба марази тамошои тамошобинон гузошта шуданд ки шакли ҳар гунаро доранд. баъзеашон қайроқсанг мебошанд, баъзеашон чӣ тавре ки гуфтем нуктес ҳастанд, барои кофтани решаи растаниҳо истифода бурда мешавад. дар ҳақиқат ҳам хело ҷолиб ҳастанд ва сангҳои диққатҷалбкунанда ҳастанд. ва инҷо низ бозёфтҳои бостоншиносӣ ки ба марази тамошо гузошта шудааст аз деҳаи сангмелаи ноҳияи шаҳри нав дарёфт карданд ва дар натиҷаи корҳои саҳроӣ дар натиҷаи дарёфт гардиданд ки масалан дар ҳамун як мавзеъ сокинон мехоҳанд ки бинои нав бунёд созанд ва дар натиҷаи кофтукоб ана ҳамин гуна сангҳоро дарёфт карданд ва пешниҳоди маъмурияти осорхона гардонидаанд ки ҳар яке таърихи хоси худро дорад. албатта дар қисмати дигари толори маданияти Ҳисор зарфҳои сафолин ба марази тамошо гузошта шудааст. бояд гуфт ки бештари он зарфҳое ки имрӯз ба намоиш гузошта шудааст аз деҳаи тандирули шаҳри Турсунзода дарёфт гардиданд ва ҳар яке аз ҳунари хоси
кулолгарони асрҳои дуи томелот ба мо имрӯз шаҳодат медиҳанд. ҳар яке шакли хоси худро дорад, аз гилҳои гуногун сохта шудааст. яке аз гили сурх асту дигаре аз гили сафед ва севуми аз гили зард аст. бояд гуфт ки дар баъзе онҳо бо ранги ангобӣ нақшу нигор кашида шудааст ва хеле диққати бинандаро ба худ ҷалб менамояд ва ҳар як нақшу нигори кашидаи кулолгарон рамзи хоси худро дорад. воқеан ҳам аз ин ҷо бармеояд ки мардуми сарбаланди минтақаи ҳисор аз қадим ҳунарманд буданд ва ба ҳунару кулолгарӣ албатта шавқу рағбат доштанд. воқеан ҳам кулолгарӣ як истеъдоди хеле хуб ҳам ҳаст ки аҷдодони бароманди тоҷик аз қадим ин ҳунарро барои худ касб карданд ва мавриди корбурд дар зиндагии худ қарор доданд. хеле ҷолиб аст. хуб, мегузарем ба гӯшаи дигари намоишӣ. инҷо низ зарфҳои сафолин ба марази тамошо гузошта шудааст ва аз дар вақти корҳои саҳроӣ чӣ тавре ки гуфтем дарёфт гардидаанд ва бештари онҳо қисматан ҳастанд ва қисматан фарсуда гардидаанд, чунки ба асри дуи томелот мансуб ҳастанд ва солиёни зиёд дар зери замин монда имрӯз як шакли дигар гирифтанд ва ба мо дастрас гардидаанд. дар ҳақиқат ҳам мо мебинем ин ҳунармандон чӣ қадар кулолҳои хуб сохтанд. албатта ҳар як кадомаш аз дигаре фарқ мекунад. ин кулолҳо чӣ фарқият доранд? бале, ва инҷо зарфҳои сафолине ки асри биринҷро дар бар мегиранд ба марази тамошо гузошта шудаанд. табақ аст ва ин хумҳои хурдакак мебошанд. бояд гуфт ки агар бинанда закӣ бошад дарҳол ҳис мекунад ки ҳар яке аз ҳамдигаре фарқ мекунанд, чунки якеаш аз гили зард сохта шудааст, табақ аз гили сафед ва хуми хурдакак бошад аз гили сурхе ки ба чашм хеле намоён аст. ва дар ин гуна хумҳо гирифтани моегиҳо ба як расму анъана буд. масалан шарбату ширу обу шириниро дар ана ҳамин гуна зарфҳои сафолин мегирифтанд ва зарфҳои сафолин ана ҳамин моегиҳоро муҳлати дуру дароз нигоҳ медошт, салқин нигоҳ медошт ва агар масалан мо қиёс кунем ба зарфҳои имрӯза ки аз пластмас ё шиша сохта шудаанд, онҳо зуд ширро ё маҳсулоти шириро дар худ вайрон мекунанд агар дар яхдон нагузорем. аз зарфҳои кулолӣ як хусусияти ба худ хос доштанд ки дуру дароз ана ҳамун маҳсулоти шириро тоза нигоҳ медоштанд. дар ҳақиқат ҳам бинандагони азиз бояд гуфт ки ин зарфҳои сафолие ки мебинем инҳо албатта аз асри биринҷ то ба ҳол, яъне то ин ҷониб бале омада расиданд ва воқеан ҳам ин шаҳодат аз он медиҳад ки бузургони мо, аҷдодони мо ҳунармандони хело хуб, ҳунармандони чирадаст буданд ки ин қадар зарфҳои хело хуб сохтанд ва ин қадар хумҳои ҷолиб барои мо пешниҳод карданд. хуб, дар қисмати дигари намоишҳо боз ҳам зарфҳои сафолин ба марази тамошо гузошта шудаанд ки инҳо низ мансуб ба асри биринҷ мебошанд ва чӣ тавре ки шумо инҷо мебинед, инҷо косаи сафолин, табақ, ҷомҳои сафолин ба марази тамошо гузошта шудаанд. бояд гуфт ки барои сохтани инҳо чун аз сарчашмаҳо бармеояд, кулолгарон заҳмати зиёд мекашиданд. хокро аз ҷои махсус мегирифтанд, онро дар оташ тӯлонӣ мегудохтанд ва барои сохтани ҳар як зарф моҳҳо вақти худро сарф мекарданд то ин ки як зарфи бадошту бақувват ва устувор сохта барои истифода пешниҳод намоянд. ин зарфҳои сафолине ки ба марази тамошо гузошта шудаанд аз гилҳои гуногун мебошанд, яке сурху яке сафеду дигаре зард ва кулолгарон ҳам дар сохтани ана ҳамин зарфҳои сафолин
ҳунари аслии худро зиёд сарф кардаанд. дар ҳақиқат ҳам кулолгарони тоҷик аз қадим садоқат доштанд бо касби худ. бубинед ки ин қадар ҳам бинандагони азиз кулолҳои ҷолиб, ин қадар ҳам хоб хумҳо ё ин ки коса ва ё ин ки зарфҳои хело хуб омода карданд ки диққати ҳамагонро ба худ ҷалб месозад. ва албатта ман дар қисмати марказии ин толор мебинам сангҳое ки ҳар гуна нақшҳо доранд. биёед дар бораи ин сангҳо барои мо маълумот бидиҳед. бигӯед ки ин сангҳо ба чӣ хотир дар қисмати марказии ин толор гузошта шуданд ва ин нақшҳое ки дар болои онҳо нақшакашӣ шудааст чӣ хусусиятҳоро доранд? бояд гуфт ки чӣ тавре ки болотар қайд намудем, ҳамин гуна як ақидае буд ки гӯё ҳаёт дар он дунё идома дорад ва тамоми асбобу анҷоми рӯзгорро ҳамроҳи ҷасад мегӯрониданд ва ба болои ҷасад ана ҳамин гуна сангҳои оддии табиӣ мегузоштанд. дар болои қабрҳо ана ҳамин гуна сангҳои оддӣ мегузоштанд ва агар ҷасад зан мешуд, дар он шакли занона ҳаккокӣ карда мешуд ва агар ҷасад мард мешуд, дар он шакли мардро мекашиданд. ва инҷо ин сангҳо аз қабристони Тандирюли шаҳри Турсунзода бозёфт шудаанд ва инҷо расми мардона аст ва албатта аз ин мефаҳмиданд ки дар мун қабр бале мард хоб аст. ва инҷо расми занонаро мебинед ки боз як дар даст ҷом дорад ки ин ҳам рамзӣ мебошад ва ҷом гӯё рамзи зани зиёӣ будан, зани инҷо дар мун қабр зане хоб аст ки хеле зани хиратманд аст, хеле зани басавод аст, соҳиби донишу маҳорату малакаи воло мебошад. хуб, меравем ба қисмати дигари намоишҳои толори маданияти Ҳисор ки ба намоиш гузошта шудаанд. инҷо уғураксангҳо ба намоиш гузошта шудаанд ки онҳо аз сангҳои табиӣ мебошанд ва онро коркард кардаанд ва як шакли санги гирдаро гирифта онро сурох карда ба уғураксанг монанд карда дохили он зироатҳоро майда мекарданд. яке ҳаҷман калон асту ва дигаре ҳаҷман хурд аст ва ин кори дастӣ мебошад, дар ягон гуна дастгоҳ сохта нашудааст. хело диққатҷалбкунанда аст албатта. бале, ва ин ҳам бошад як сокини маҳаллаи Белайдуз ки аз бобову бобокалонашон мондааст. дар бораи таърихи ин уғураксанг зиёд медонад ва мегӯяд ки чун хурд будем аз ин хушрӯ дар зиндагӣ фаровон истифода мебурданд ва аз ана ҳамун гузаштагонашон мерос мондааст ва оварда ба осорхонаи шаҳри Ҳисор ҳадя намуданд. ва инҷо дар намоиш борсангро мебинем ки борсанг барои бардоштани борҳои вазнин бештар дар сохтмон истифода бурда мешуд. ва инҷо дар намоиши дигар никлусҳо, чоперҳо, яъне ки он сангҳои гирдашаклеро ки мебинед ба намоиш гузошта шудааст, инҳо дар вақти муҳориба ҳамчун аслиҳаи ҷангӣ истифода бурда мешуд ва ана ҳамин гуна сангҳои кулулае ки ба монанди тӯб ҳастанд ба зиёд ҷамъ меоварданду дар муҳорибаҳо, дар шӯришҳою исьёнҳо ба сӯи душман ҳаво медоданд. вазифаи яроқи ҷангӣ, аслиҳаи ҷангиро адо менамуд. саломат бошин, ҷаҳони сипос барои он ки моро дар ин толор ҳамроҳӣ намудед. воқеан ҳам мо маълумотҳои хело хуб гирифтем ва албатта ҳар нафаре ки бинандагони азиз хоҳиши аз ин толор диданро дошта бошад метавонад ки ба шаҳри Ҳисор биёяд. албатта осорхонаи шаҳри Ҳисор дар маркази шаҳр ҷойгир аст ва албатта метавонад ки аз ин толор дида намояд ва барои худ маълумоти хело муфид бигирад. саломат боше. хуб, ин гӯшаи охирини толори маданияти Ҳисор аст.
بینندگان عزیز یادرس می‌شویم که برنامه سیر در اسطورخانه بود پیشنهاد شما و ما سیر نمودیم در تالار مدنیتی حصار اسطورخانه شهر حصار. ما در اینجا میرسیم به فرجام برنامه و به فرجام سیر تا برنامه‌های دیگر شاد و مسرور بمانید و اگر شما نیز می‌خواهید که از این تالار دیده نمایید پس می‌توانید به اسطورخانه شهر حصار بیایید و البته این تالار در آشیانه یکم اسطورخانه جایگیر است. تنسیت و پیروز باشید.